ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди беҳтарин ва тозатарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. лайкро зер кунен, мо боша наворро оғоз мекунем. бисёри сомонаҳои хабарӣ хабар дода истоданд ки ташкилоти UFC муҳорибаи Хамзат Чимаев зидди Гилберт Бернсро ташкил кардан мехоҳанд. аз рӯи хабарҳо ин муҳориба метавонад ки моҳи январ баргузор гардад. айни замон гуфтушунидҳо бо дастаҳои ҷангваро рафта истодааст. ҳамчунин Гилберт Бернс оиди Хамзат Чимаев ва муҳориба зидди ӯ фикроша баён кард. биён суханҳои ӯро гӯш мекунем. UFC медонад ки ман ҷангидан мехоҳам ва тайёрам ки бо рақиби дуруст дар вақти дуруст муҳориба қабул кунам. ягона ҷангваре ки дар топ 5 берақиб аст ин Висенте Люка аст, аммо ӯ барои ман ҳамчун бародар аст ва ман бо ӯ ҳатто барои унвон намеҷангам. оиди боқимондааш боша, пас Колби Ковингтон ягон вақт номи маро намегирад. Леон Эдвардс ягон вақт номи маро намегирад ва Масвидал ҳам номи маро намегирад. онҳо тамоман бо ман ҷангидан намехоҳанд. Ҳамзат боша дар ҳақиқат хатарнок аст. ман фикр мекунам ки ӯ муҳорибаи беҳтарин нишон дод ва фикр мекунам ки ба наздикӣ мо бо ӯ вохӯрда метонем. ман ба ӯ чунин имкониятро медиҳам, гуфтааст Бернс. дӯстон, фикр мекунам ки ин беҳтарин муҳориба мешавад. ҳар дуи ҷангваро зарбаи сахт ва гӯштинги сахт доранд ва ҳамчунин барои Ҳамзат ин санҷиши хеле ҷиддӣ хоҳад шуд. ба фикри шумо агар ин муҳориба баргузор гардад, ки ғолиб шуда метавонем фикротона нависем. чемпиони UFC дар вазни сабук Чарлз Оливейра оиди муҳорибааш зидди Дастин Порье фикроша баён кард. биён суханҳои чемпионро гӯш мекунем. рӯзи 12 декабр мо муҳориба мегзаронем барои исбот кардан ки кадоме аз мо беҳтарин аст. ман ба худам боварӣ дорам ва фикр мекунам ки малакаҳои ман аз малакаҳои ӯ дида зиёдтар аст. ҳама онҳое ки фикр мекунанд ки Дастин Порье рақами 1 дар вазни сабук аст, пас охирон муҳорибаи ман ва охирон муҳорибаи ӯро назар кунед. баъди ин шумо мефаҳмед ки дар вақти муҳорибаи мо чӣ гап мешавад. ӯ дар стойка камбудӣ нишон дод, аммо дар ин равиш сахтам. агар ки ӯ бо пойҳо зарба задан хоҳад, пас ман аз ин зарбаҳо ҳимояи хуб дорам ва медонам ки чӣ гуна ҷавоб диҳам. дардастони ман қувваи сахт аст ва ҳамчунин ман ҷуҷитсуи хуб дорам. ман Дастинро сахт эҳтиром мекунам, аммо ман нияти чемпион мондан дорам. ман камарбанди худро ҳимоя кардан мехоҳам ва барои ман фарқ надорад ки одамо чӣ фикр доранд ва чӣ мегӯянд, гуфтааст чемпион. хотиррасон мекунам ки муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабук байни чемпион Чарлз Оливейра ва довталаб Дастин Порье аллакай рӯзи 12 декабр дар турнири UFC 269 баргузор мегардад. чемпиони пешинаи UFC дар вазни ним сабук Макс Холлоуэй гуфт ки дар оянда бо Ислам Махачев ҷангидан мехоҳад. ман метавонам ки ба вазни сабук барам ва дар он ҷо Ислам Махачев аст ки бо Ҳабиб Нурмагомедов тамрин мекунад ва вориси ӯст. ман дар ин бора бисёр гап задан намехоҳам ва сирҳои худро оиди чӣ гуна ман бо ӯ ҷангиданим кушоданӣ нестам, чунки мо бо ӯ метавонем ки ба наздикӣ вохӯрем, гуфтааст Холлоуэй. баъди ин суханҳои Макс Холлоуэй, Ислам Махачев ҷавоби хеле кӯтоҳ дод. ӯ дар саҳифаи инстаграми худ ин суханҳои Холлоуэйро ба қайд гирифта хуш омадӣ навиштааст Махачев. дӯстон, шумо чунин муҳорибаро дидан мехостед ё не? ҳатман фикротона нависен, дар канал обуна шавен то бозид хонободу сарбаланд бошед. дӯстон, аллакай чанд моҳ мешавад ки мо бо ширкати шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба шумо низ тавсия медиҳем, чунки шумо аз ширкати шифофармо метавонед доруҳои гиёҳии оригиналро дастрас кунед. дору барои хароб ва фарбешавӣ, барои дарди меъдаву гурда, барои дарди мушакҳо, барои бақувват кардани мардонагӣ ва дароз кардани муҳлати ҳамхобагӣ, барои ришмуи сарбарорӣ ва дигар доруҳои даркории худро метавонед аз ширкати шифофармо дастрас кунед. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед.